Салом бинанда ва хонандаи ҳамешагии рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон. Ман Яҳё Муҳаммаднабиев ҳастам дар барномаи нишастҳои матбуотӣ аз рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон. Имрӯз дар Кумитаи андоз ва Суди Олии Тоҷикистон нишастҳои матбуотӣ баргузор гардиданд, ки хабарнигорони мо рафти нишастҳоро ба таври зайл инъикос намуданд. Кумитаи андози назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар 6 моҳаи аввали соли равон зиёда аз 11 ҳазор ҳолати қонунвайронкуниро ошкор намудааст. Дар ин бора Давлатзода Нусратулло, раиси Кумитаи андози кишвар, зимни баргузории нишасти хабарии ин ниҳод иттилоъ дод. Номбурда аз ҷумла зикр намуд, ки нисбат ба шахсони ба ҳуқуқвайронкуниҳо роҳ дода ба маблағи 185,3 миллион сомонӣ ҷаримаҳои маъмурӣ татбиқ гардидааст. Аз ин ҳисоб ва аз ҳисоби ҷаримаҳои солҳои қаблӣ татбиқшуда ба буҷети кишвар зиёда аз 172,6 миллион сомонӣ ворид карда шуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 40 миллион 600 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. Бояд қайд намуд, ки дар натиҷаи рушди иқтисодиёт ва тадбирҳои аз ҷониби мақомоти андоз андешида шуда, дар нимсолаи якуми соли 2023 аз ҳисоби андозҳову пардохтҳои ҳатмӣ дохилӣ ба буҷети давлатӣ 8 миллиард 510 миллион сомонӣ ворид карда шуд, ки нисбат ба нақшаи муқарраршуда 411,5 миллион сомонӣ зиёд мебошад. Иҷрои сифатии қисми даромади буҷети давлатӣ нисбат ба солҳои қаблӣ беҳтар гардида, дар ин давра нақшаи ҳамагӣ ду намуд андоз, андози иҷтимоӣ аз ҳисоби корхонаҳои ғайрибюҷетӣ ва андоз барои захираҳои табиӣ, мутаассифона, таъмин нагардид. Шермуҳаммад Шоҳиён, раиси Суди Олии Тоҷикистон, зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод, ки дар нимсолаи аввали соли равон аз ҷониби Суди Олӣ ва сохторҳои он дар вилоят ва шаҳру навоҳии кишвар 69 692 парванда ва дархосту пешниҳод мавриди баррасӣ қарор дода шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли пешин 536 адад кам мебошад. Гуфта шуд, ки қисмати бештари парвандаҳои баррасӣ гардидаро парвандаҳои маъмурӣ ва оилавӣ ташкил додаанд. Дар ин давра ҷиҳати риоя накардани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба 418 нафар ба маблағи беш аз 2 миллион сомонӣ ва ҷиҳати риоя накардани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд нисбат ба 5657 нафар ба маблағи зиёда аз 1 миллион сомонӣ ҷарима татбиқ шудааст. Дар идома Шоҳиён масъалаи маскун карданро мушкил хонда, шумораи онҳоро нисбат ба 6 моҳаи соли гузашта барзиёд арзёбӣ намуд. Дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 56 парванда зиёд мебошад. Дар маҷмӯъ шумораи баррасӣ Яъне шумора 856 парванда, масалан, аз 1423 парвандаҳои баррасишуда 856 адад қонеъ карда шудааст. Хуб, мана тавре ки аз маълумотҳои оморӣ маълум мегардад, шумораи баҳсҳо вобаста ба маскун кардан ба манзили истиқоматӣ зиёд гардидааст дар муқоиса ба нимсолаи аввали соли 2022. Асосан доир ба ин масъала ба судҳо муроҷиат мекунанд занҳо, занҳое ки фарзандони хурдсол ва ноболиғ доранд. Дар ҳақиқат, ҳам мақомоти судӣ, ҳам дигар сохтору мақомотҳои давлатӣ дар самти амалӣ намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни мардум дар ҳамин мавзӯъ бояд фаъолиятро тақвият бахшанд. Ба ҳар сурат, мавқеи мақомоти судӣ аз он иборат аст, ки ҳангоми ба суд ворид гардидани чунин аризаҳо ҳатман манфиати кӯдакони хурдсол, кӯдакони ноболиғ ё занҳое ки бесарпаноҳ мемонанд, ба инобат гирифта мешавад ва тамоми чораҳо барои дар доираи талаботи қонун ҳал намудани ин масъала мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. Бинандаи азиз, шумо барномаи шарҳи нишастҳои матбуотиро аз рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон тамошо намудед. Хайр.